владимир путин эътироф кард ки барои таъмини амнияти ҷараёни райдиҳӣ дар Крим русия нерӯҳои низомии худро ба нимҷазира сафарбар карда буд. имрӯз раиси ҷумҳурии русия дар гуфтугӯи мустақимаш бо сокинони кишвар аз онҳо барои ҳамроҳӣ дар мавзӯи тасарруфи Крим изҳори сипос кард. айни замон ӯ хабарҳоеро рад кард ки дар бораи ҳузури низомиёни рус дар шарқи Украина гузориш медиҳанд. ҳоло шореҳи бахши русии радиои озодӣ Андрей Шареро ба суҳбат даъват мекунем. Андрей, салом. аз назари шумо кадом андешаҳои хоси Путин имрӯз қобили таваҷҷӯҳ буд? Ну, самое главное то, что Владимир Путин признал, то, что он отказывался признать прежде, то, что в операции по присоединению Крыма, по аннексии Крыма принимали участие российские военные. Бесспорно, на фоне того, что он говорит, что сейчас, скажем, российские военные не принимают участие в событиях на востоке Украины. Владимир Путин ниҳоят эътироф кард, ки дар нақшаи тасарруфи Крим низомиёни Русия даст доштанд. Бешубҳа вақте ки ӯ мегӯяд, ки дар шарқи Украина нирӯҳои рус ҳузур надоранд, дигар мояи шубҳа мешавад. ҳамин гуна маълум мешавад, ки Путин дар бораи кишвари Украина ҳам маълумоти нокофӣ доштааст. эҳсос мешавад, ки Путин Украинаро як давлати комил намебинад. имрӯз аз забони вай истилоҳи наву аҷибе назири Новорусия садо дод, ки баёнгари ҳамин аст. вай ҳамчунин дар бораи аз ҳолати инзиво берун овардани минтақаи Приднестровия ҳарф зад, ки дар пасманзари намунаи талхи Крим маълум нест ҳадафаш чӣ аст. хулоса, изҳороти вай саволи хеле зиёде халқ мекунад, вале агар дар маҷмӯъ бигирем, ин як шоу ё намоишкориест, ки 12 сол инҷониб идома дорад. ташкили ин маърака хеле хуб анҷом шудааст ва масоиле ҳам ки садо доданд мутобиқ ба ақлу заковати Путин таҳия мешавад. Конечно, это пропагандистское шоу, которому уже 12 лет, которое прекрасно отработано с точки зрения технической, где есть, перед которым поставлены разные самые задачи, и все их Путин в силу своего интеллекта и физической формы способен так или иначе как-то решить. яъне фикр мекунед гуфтугӯҳои дар атрофи ин ки Аляскаро ҳам рӯзе Русия бармегардонад бахше аз ҳамон намоишкориҳо аст? Я думаю, что это часть общего образа, ин як бахши симои Путин аст. гӯё Путин раҳбари абарқудратест, ки ҳамакнун қаламравҳои бегонаро намешиносад ва ин чиз аз ҷониби тафаккури мардуми ин кишвар хеле хуб қабул мешавад. ин ба маънои бозгашт ба мавқеи пешинаи империяи шӯравист. ӯ вонамуд мекунад, ки барояш муҳим нест, ки ин қаламравҳо замоне ба иттиҳоди шӯравӣ тааллуқ доштанд ё на. вай метавонад ҳамин гуна дар бораи Гвинеяи нав ё ҷазираи Истер ҳам гап занад. маълум аст, ки ҳадафи аслии тамоми ин мусоҳибаҳои телевизионии Путин паёмдиҳӣ ба хориҷ аз кишвар аст. оё ба фикри шумо Ғарбу Аврупо аз изҳороти имрӯзаи раҳбари Русия барои худ чӣ бардоште хоҳанд гирифт? Ну вот я примерно об этом уже сказал. Какой бы месяц он не сознал, не послал ему все равно не поверят. ҳоло бо ҳама паёме ки ӯ ба хориҷа фиристод, дигар бовар намекунад. чизе ки ман мушоҳида кардам, лаҳни суҳбати Путин бисёр ором буд. ӯ худро баранда эҳсос мекунад. вай бо ҳама аз мавқеи зур гап мезанад. ҳалли масоили Украина дар ихтиёри Москав аст. вай ба раҳбарони Украина ҳам мегӯяд, ки онҳоро писанд намекунад, чун онҳо заифанд. суҳбатҳо дар бораи Украина аз назари ӯ танҳо бо ҳузури намояндагони Киев баргузор мешаваду бас. дар асл ин музокира бо Аврупо ва Амрикост, ки сарнавишти ояндаи Украина ва мавқеи байналмилалии онро баҳс мекунад. ҳамин буд паёми вай ба Ғарб. ва ин ҳам дар ҳолест, ки Путин ин ҳамаро дар лаҳзаҳои мулоқоти чорҷониба дар Женева дар робита бо Украина ба забон овард. Сторонние о статусе Украины новом. Ташаккур. Андрей Шаре, шореҳи сиёсии бахши русии радиои озодӣ буд.